Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бардорони азиз, ҳиҷомаи мо дар шаҳри Санкт Петербург. Иншалло, ки бардорро ҳиҷома гирифтесем, мерем, нишон метиҳем, чӣ хеле ощущения шон ва чӣ хеле, масалан, дар далини бочка истоданашон. Ҳамашона, иншалло, ки мебинед худтон ва шумо худтон. Ва номеро рӯи экран барои ҳиҷома метавонед занг бизанед. Ва ҳамчунин, агар ки дар шаҳри Питер бошед, метавонед, ки биёед, иншалло, ай натуральный продукция ҳои давлени то пальмоя фалса, то пальмоя фалса, иншалло, ки биёед, ай пеши хуш мефаҳмем. Барои мардонагӣ, масалан, ва барои мардонагӣ ина ёд дорем ва ҳамчунин духи ва ҳамчунин барои буғумдарду, барои сардарду, барои ришу буровардан, барои мӯи сара, масалан, одамое ки калч ҳестанд, барои вай, барои ҳамаш, иншалло, ки ҳастанд. Ва шампуно барои мӯи сара сахт кардан ва духиҳои шак бисёр каси мепурсиданд. Марҳамат кунед, беҳад хубе, метавонед, ки харидорӣ бинамоед. Иншаалло, ки тариқи почта ба тамоми шаҳрҳои Россия равон мекунем, доставка ш почти бесплатно мешавад. Ва мерем, иншаалло, нишон метиҳем бародара давҷай. Ҳам химетон рафтан бигирӣ ё ки битфон дар дасти ман ключ, ман барам бугум, чӣ хел, чӣ хел нест. Иншаалло, ҳозир мо мерем, иншаалло, нишон метиҳем бародарро. Салому алейкум, ака. Номи чи, акаҷон? Рамазон. Чӣ хеле ощущения бародар, бочка? Ба худо, беҳтарин, гарми зур, беҳтарин. Бародаро тавсия метем, марҳамат, салон ҳиҷома, Санкт Петербург. Машалло, уже аллах кардӣ ку? Ҳо, беҳтарин. Не, бародар, мо ина ҳиҷома гирифтесем. Чӣ хеле, ака, ощущения худат? Беҳтарин. Машалло, ҳозир давочиятое медурем, иншаалло. Рақамҳоро рӯи экран мемонем, иншаалло, занг бизанед барои ҳиҷома. Марҳамат. Тамом, иншаалло. Зинда бош, шерунар, марҳамат кунед. Ҳиҷома дар шаҳри Питер, бозори Садовый, Садовый. Садовый. Касоне мақсад бемории хун гирифтагӣ доред, барои ҳиҷома, хун гирифтан, ҳама метавонед биёед. Муомила беҳтарин муомила. Мошалло, баракаллоҳу фикум. Бардорони азиз, касе ки билети арзон дар корай, ба ин номеро муроҷиат кунед. Авиакассе Салоҳ. Иншолло, ки номероша дар ҷо мемонем, занг бизанед ҳатман.